шуруъ аз моҳи май қариб ҳар рӯзи худро деҳқонону кишоварзони ноҳияи вахш махсусан барзгарони ҷамъияти шаҳраки кируфи ноҳия ҳамин гуна бо ҷонварӣ кардану шустан ва бастабандии дастранҷи хеш бегоҳ мекунанд, зеро ҳосили фаровони гармхонаҳои эшон аллакай ҳама пухта расидаасту барои ба фурӯш баровардан омода аст. Аз ин рӯ эшон кӯшиш мекунанд ҳарчи зудтар маҳсулоти кишоварзии гармхонаҳои худро чидаю пешкаши харидорон намоянд, то бо ин васила ҳам бозорҳои мамлакат фаровон гардаду ҳам нарху навои ин намуди маҳсулот ба ҳама табақаҳо дастрас. Помидор, бодринг, кулифнай, пурра пухта расидааст. Минаткашон ноҳия бозорҳои дохили ноҳия, вилоят, ҷумҳуриро пурра таъмин намуда, қисми боқимондаашро барои содирот ба бозорҳои хориҷи кишвар интиқол дода шуданд. То имрӯз минаткашон ноҳия зиёда аз 20 тонна маҳсулотҳои хоҷагии қишлоқро ҳамчун маҳсулоти содиротӣ ба хориҷи кишвар содир намуданд. дар воқеъ ҳафтаи қабл 1 килограмм помидор 20-25, бодринг 5-10 сомонӣ дар бозорҳои мамлакат арзиш дошт, чаро ки то ин муддат соҳибкорони маҳаллӣ молу маҳсулоти воридотиро ба савдо бароварда буданд. ҳамакнун пас аз истеҳсолу вориди бозору дуконҳои ватанӣ гардидани маҳсули дасти деҳқонони худӣ, нарху навои ин намуди маҳсулоти кишоварзӣ рӯз то рӯз рӯ ба пастшавӣ дорад, чун заҳматҳои чандмоҳаи деҳқонони асил самар додаю хоҷагидорон ба ҷонварӣ оғоз бахшиданд. Чорум чинакай чиндеси не чорум шавзи ка ай пага насибка боша бозор мебурем узи коробка кеси соли гузашта ин сол хубтар ай хосилиш бо 1 килоша 11-12 сомон фурӯхтесим ка бозор бурда. қосим давиров ягона деҳқоне нест ки бо пухта расидани помидорҳои гармхонааш кораш даҳчанд ва димоғаш чоқ гаштааст, зеро мисли ӯ меҳнаткашони зиёде имрӯз аз натиҷаи заҳмати худ хушҳол гаштаю аз ин ҳисоб даромади бештаре ба даст меоваранд. Будринг помидор мекорем зиндаги ҳамин рафтесая ки мебарем мефурӯшем сӯзай хай сӯр азоб мекашем зимистон дар ки парвариш мекунем мерад ранги ҳамун صبح همو گلک پرورش میکنیم رنگ همو پرورش میکنیم اینا اوزی راحت هست چنده میبریم میفروشیم زندگی رفته است. باید گفت که پامیدور و بودرینگ و بلغاری از نامگوی محصولات‌های اساسی است که در این شب روز از ناحیه بخش و بازارهای نه تنها ولایت بلکه جمهوری نیز صادرات گشته ایستاده است. دهقانان هم در نوبت خود تلاش دارند تا طلبات بازارهای مملکت را با محصولات بالاذکر تامین نموده برای عملی گشتن هدف استراتژی مملکت تامین امنیت عضوخواری کشور حصه‌گذاری نمایند. رای سفید